ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, хоҳаро ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Кормон, тарафи Кормонсити Абтоби Рият, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор паплинои сангчадору бесангча ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро то охире тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментария нависед. ман бошам комментарияҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон поделитсия кунед, то дигарон аз ин паплиноҳои рангубаранг огоҳ шаванд. биёед акнун марҳамат наворро якҷоя тамошо мекунем. ина подписчикони муҳтарам, шумо тамошо кунед бинед чӣ либосе ки дар инҷа мебинед сангчадор, ҳамино ҳамаш як либоси 60 сум 70 сомон аст. баъзе 60 сомон аст, баъзеш 70 сомон. ҳама ҳамино гулои наванд, гулои ҳамисолаам. масалан кеда ки маъқул шавагар ман рақами телефонро дар экрани ҳамин навор мемонам, занг бизанед дастафкара мекунем. инҷа чӣ гиле ки дар кадометон ки маъқул мешавад, озодона метавонед занг бизанем ба ҳамун рақамҳои дар экран мондагӣ. мо ба шуморо дастафка мекунем. дастафка дар дуруни шаҳр ройгон аст, яъне бепул. куҷоеш ки бошад мо бурда мерасонем иншаалло. инҷа шумо тамошо кунед бинед ҳама ҳамино гулои наванд, гулои ҳамисолаанд. ва сифатҳошон сифатҳои миёнаанд. пешакӣ ман мисол дар шумо гап занам, сифати пасти бадам нестанд, сифати баландам нестанд, сифатҳои миёнаанд. ҳама ҳамино мисол паплинои ҳозирапӯшанд. хел ранграваки бадам нестанд, мисол сифатиш беҳтарин аст, ошу дорад. инҷа чизе ки ҳаст ҳами ҳамино паплинои новинкаанд. ина шумо тамошо кунед бинед. ҳам чизе ки шумо дар навор мебинед ҳама ҳамиён паплинои ҳамисолаанд. нархи нигинадорошон як либоси 60 сум, баъзие ҳастае ки бо як либоси 70 сомон. инҷа майдагалам бисёр аст. ҳамин гулое ки шумо мебинед дар навор, ай ҳамино ай ҳамаш бенигинишам ёфт карда метиҳем. чизе ки дар ҳамин навор дидесем бенигиниш ҳаст. бенигиниш бо арзонтарак аст. мисол бенигинош 45 сум, 55 сум. ҳамин хели нарх аст. ин инҷада бенигиношам. бенигинош ман гуфтам ки нисбати нигинадорош арзонтараканд. инҷа майси мекунам бибинед шумо. инҷа айбазеш мисол як нисха 3 рангиш ҳастад, айбазеш 4 та рангиш ҳастад. масалан ин рангиш 4 та рангиш буда ҳамин нисхаш. инаиш мисол 2 та рангиш буда. ҳама ҳамино паплинои ҳозирапӯшанд. сангчадор, сангчош дождик задагиай. нархи як либосиш 60 сомон.
اینه گلانگلی خشوار ماتریالشون غوصه کنی خیلی تینه که بد نیستن این ای نسخهش سه تا رنگش بوده رنگ نوفرمونش سرخش و سبزش انا ای گلش زمینوشون سیاه یک خیلی گلوشون فرق دارن سو گلی وش روزه ایش زرد این خطور همش گل مایده بوده چند پاپیون که دمی خطور دیگه همش گل مایده گلوش مایده نایش سویتی بریزوی